салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзҳои мо квартира ва квартираи иҷора ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар каналу подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад ё ки ягон чизи худро гум кардаги бошад, рақамҳо мо дар экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сомай. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. заҳмат набошад лайкая 4 шата мезадем. ташаккури зиёд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ленинский район, дар пеши бозори нав. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 128 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳо шамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни корвод, рӯбарӯи газпром, кӯчаи роҳи тут. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳо шамаш 100% карда дар дастон медиҳанд. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ташаккури зиёд барои дастгиритон дӯстони азиз. ина квартираи иҷора дода мешавад, фақат оилавӣ бошад. дар шаҳри душанбе дар чораҳаи диагностика қарор дорад. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. нархи якмоҳа иҷора доданаш 2500 сомонӣ мебошад. иҷора дода мешавад ба муддати дароз. хона дорои 2 диван, телевизор, холодильник, об свет дуюмӣ ҳастак. марҳамат, касоне ки иҷора хоҳиш доранд, занг занед, дар рақамошон ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо боз арзонам мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, гифрайзим. якхонага квартира дар 11 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 153 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳо шамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. доми 14 ошёна мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восеъ, кӯчаи Умари Хайём, дорои 4 сотиқ замин, 3 дар хона бо подвалаш ва боз катам дорад. баня, ҳоҷатхона дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона ремонт ҳуҷҷат дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошон ватсап доранд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар кӯшониҳон, участкаи Ленин, 4-6 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳастак. ҳуҷҷат ҳамаш 100%. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. ремонти хона замонавӣ мебошад. дару тирезаи пластик мебошад. хона алишам мешавад бо квартира дар қурғантепа. харидори аниқ бошад ё ки шахсоне ки мехоҳанд хонаи квартирашона бо хонаи заминӣ алиш кунанд. рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон ватсап доранд. аз номи канали мо гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, заҳмат набошад ҳамин лайкро 4 шата мезадем. ташаккури зиёд.